Assalomu alaykum. Do'stlar aziz, dar Sultonahmet ҳастам. Дар пушти ман ресторан аст, ресторани Баранд. Мехостагиҳо бошанд агар марҳамат, ҷои кори тайёр. Помощник официант мегирад ва боз официанте ки забони англисиро донад. Дӯстони азиз, помощник официант маошаш вобаста аз меҳмонҳо мешавад, яъне вобаста аз туристҳо. Агар ки рӯзҳои ками кам 500 лира мегирад, боз мешавад ки 900 лира мегирад дар як рӯз. Боз 950 лира ҳам гирифтанаш мумкин. Хулоса ёрдамчии официант аз 500 лира то 950 лира гирифта метавонад. Ба забони туркӣ ёрдамчии официантро комӣ мегӯянд. Дӯстони азиз, боз официанти аст, официанте ки забони туркӣ ва англисӣ донад. Ҳатман вале англисӣ донаду туркӣ надонад намешавад. Ҳатман бояд туркиро ҳам донад. Официант кам 1000 лира мегирад. Рӯзҳое ки савдо зиёд мешавад 1400, 1500, 1600 лира ҳам гирифтанаш мумкин. Ин маблағро дӯстони азиз агар ки ҳисоб кунем бо маблағи русӣ, яъне рубл, аз фикр мекунам ки аз 4000 рубл боло аст. 4000, 4500 то 5000 рубл ҳам гирифтанаш мумкин. Дӯстони азиз, условияи ин ресторан чунин аст ки се маҳал хӯрока медиҳад. Боз хӯрокаатонро худатон интихоб мекунед. Чӣ намуд хӯроке ки мехоҳед, гӯшт бирён аст, чизе ки бошад, худатон мегиред, мехӯред. хоҳишмандо бошад дӯстони азиз, марҳамат. Адрес дар бари Султонаҳмед, ресторани Баранд, ресторани туркӣ аст. Марҳамат дӯстони азиз, метавонед аз Google карта ҳам инҷоро ёбед ва ё ба ман нависед, ман метавонам ба шумо местоположение ёки адрес яъни хашро медиҳам.